Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, бародарои шаҳри Екатеринбург. Дар шаҳри Екатеринбург ҳузур дорем. Хеле ки мебинед дар инҷо перекреста шорса, ана ин сарский шаурма, яъни бародарамо аки Али хеле шаурмаи болаззат доранд. Бародари азиз, метавонед моҳи Рамазон ба омада гиред. Ана инҷа суперстроя дидед бародари азиз. Ана унҷо магазини мо намоён Мясо халал. Худо ба шукр барои ҳамватано ҳамдиёрони шаҳри Екатеринбурга мо гӯшти ҳалол, калбасаҳои ҳалол, ширу қаймоқи бобогӣ, равғанои арзон, биринҷои арзон, тамоми намуди маҳсулотҳои чиста тоҷикӣ ҳалолаш дар ҳамин магазин ҳалол ба ёфта мақсад бо пемболи моҳи Рамазон пагоҳ иншоалло даромада истодаанд. Барои шумо бародаро скидка, арзонӣ худо хоҳад. Мясо халал, свежий завоз, баранина, телятина. Ана бародари азиз, манамо кушода шудем бародари азиз. Барои шумо дар хизмати шумо ҳастем иншоалло. Мана инҷо медурем худо хоҳад. ҳозир медурем инҷо тағои мо дар ҳамин ҷа алҳамдулилло. худо хоҳад мана тағо ҳар рӯз мо интизори шумо ҳастем. мана дар пеш сар кунем тамоми намуди калбасаҳои ҳалол, сосискаҳои ҳалол, ана байрам, тамоми чиза переправа барои плов сар карда, барои шашлику чеснокашу тамоми намудаш. ана алҳамдулиллоҳи раббил оламин. ана аз поён сар карда гӯем аз сосискаҳои ҳалол, унҷо салатои агурчиҳои ҳамин салёни сабзӣ, салати сабзӣ, ана инҷо банка зиравою, ана инҷа чесноку тамоми намуди, ана инҷа бисмиллаҳи раҳмони раҳим қаймоқ додарҷон дара пӯшед. ана инҷа қаймоқо, ана инҷа равғанои зард аз майдаи сар карда калонаш, ана инҷа чаккаҳои бобогӣ, тамоми намудаш ҳай. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ана инҷа холодильники ва мо мисол мурғои тамоми намудаш ҳаст. ана инҷа пилмени ба сар карда да дамламаю ҳама чиз ҳаст. ана инҷа бародари азиз хеле ки мебинед арсиколаи ватанӣ. қафои ман ба тағои мо дар хизмати шумо. субҳаналлоҳ. мо дар хидмати шумо дар ин моҳи шариби Рамазон иншоаллоҳ раҳмон бо нархҳои нағз, чунки шумо мусофиро савоб доред, мо то савобам дар кор сухем. омадан ки хадамоту нури дида то ҷизани мо дар хизмат гӯштои гӯшпанане, гӯштои молои бачаҳои бародари азиз, ана инҷа ҳозир бо то мехӯрем, гӯшта барои шумо нишон метиҳам. инҷа чою ҳама чиз ҳаст. ана тағо ҳар рӯз дар хизмати шумо. барои шумо ҳатман моҳи Рамазон ба скидка тахфиф карда мешавад. биёед иншоалло. номерошон дар зер навор мешавад. пеш аз омадан метавонед телефон карда худо ба шукр мана соат 4-5 ҷо палавини гӯштомо тамом шудагӣ бародари азиз. ана инҷа гӯсфанд тоҷикаи худомо алҳамдулилло бародари шаҳри Екатеринбург ҳама гӯсфанда назм мебинанд. марҳамат кунед. худо ба шукр мана магазини мо дидед. аз берун сёмка карда омадам. Белинский 147 паҳлӯи суперстройба. ана дӯстои азиз инҷа аз чойҳо, чойи кабуди 95 сар карда то 109 то 2050. ана инҷа азерчай ҳама чай. ана инҷа биринҷои гуфтагием бародари азиз, барои ош, барои ана инҷа равған, навод, қурут, чеснок, ҳама чиз дорем худо ба шукр. тухмои ҳалол, чиста домашни хонагӣ бародари азиз. арсикола, калбасҳои нишон додам та. бори дигар дӯстои азиз салом алейк. биёед то ҳам метавонем мо интизор бародари азиз. инчунин авиакаси мо 24 соат кор карда истодааст. барои бародари документдор корам таъмин мекунем худо хоҳад. боқӣ дар амони алло бошед. моҳи Рамазон, моҳи шарифи Рамазон бар ҳамаи ҳамватанон, бар
مردم مسلمان مبارک باشد. ماه رمضان خوش آمدم. سلام علیکم. Güzel söyledi.